салом тамошобинони муҳтарам, сарпарасти барномаҳои мо компанияи 1x барои моро дастгирӣ кардан дар ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия мекунем ва то 1400 сомон бонус мегирем. ҳамаро салом алейкум бародаракои ма. Сӯзен хубен? Короче, якчара гӯш мекунем, сенитиш мекунем. Yo. Assalomu alaykum. Точка гашти ҳамаи квартирада ва офис ба офис гаштам ҳамаи студияҳода та ҳаракат додан да бадима фашрави репонда номи нилуфар репонда тренди ютуба кафонда ма ёди та мекардам вақте ки дил ёди ту дошт ту маишат мекарди марик бошам мебардошт сабаби алкаши ма ин қазаёби масти ма фақати нилуфар бидун хиёнат карди марда дил меканди нефрухти ма боша нигоҳ кам коре ба қасди ту дабои қаре беҷо кам гарчанде ба қасд карди гарчанде маишат карди бахшидамат бои то неки повторят карди бугу чӣ дар корай ту да миёрум ма барои ту бугу изо накаш нилу ҷонум бад фидои ту нахости чизои мара хости қиматош боша магл меовардамат хости букатиш боша